ҷумҳурии Тоҷикистон бо шароити ҷолиби табиию ҷуғрофӣ ва иқлими мусоид барои рушд бахшидани намудҳои гуногуни сайёҳӣ имконияти васеъро доро мебошад. Мероси нодири таърихиву фарҳангии миллати тоҷик боис мегардад, ки таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ ба ин сарзамини биҳиштосо бештар шавад. Боз як қадами дигар дар тақвият ёфтани соҳаи сайёҳӣ гузошта шуд. Имкониятҳои мавҷудаи сайёҳии мамлакат дар намоишгоҳи байналмилалии Риёз 2023 муаррифӣ гардид. Дар ин чорабинӣ, ки аз 22 то 24 май дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар сохторҳои вобаста ва ширкатҳои сайёҳӣ иштирок доранд. Дар намоишгоҳ самтҳои афзалиятноки соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон рушдёбанда, аз ҷумла сайёҳии кӯҳӣ, хоса кӯҳнавардӣ, лижаронӣ ва рафтинг, инчунин экологӣ, шикор ва моҳидорӣ, таърихӣ, этнографӣ ва маърифатӣ муаррифӣ карда шуд. Намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои вобаста ва ширкатҳои сайёҳии мамлакат имкон пайдо намуданд, ки бо истифода аз воситаҳои муосири тарғиботӣ, табиати дилангез, қуллаҳои баланд, водиҳои зебоманзар, мавзеъҳои истироҳатӣ, расму оин, фарҳанги бою пурғановат ва ҳунарҳои мардумию таомҳои миллии тоҷикиро ба оламиён муаррифӣ намоянд. Дар чорабинӣ намояндагони зиёда аз 30 мамлакати ҷаҳон иштирок доштанд ва аз гӯшаи Тоҷикистон, ки густурда ташкил гардида зарфиятҳои зиёди сайёҳии мамлакат ба намоиш гузошта шуда буд, дидан намуданд ва мафтуни зарфиятҳои сайёҳии мамлакати мо шуданд. Онҳо ба табиат ва манзараҳои зиндаи ватан, ҳайвоноту набототи нодир ва фарҳангу маърифати баланди миллати тоҷик мароғ зоҳир карданд. Ҳар як иштирокчӣ бахусус ширкатҳои сайёҳии хориҷӣ ҷиҳати ташкили хатсайрҳои сайёҳӣ бо ҷалби шумораи зиёди сайёҳон дар Тоҷикистон ҳавасмандӣ намуданд. намояндагони ширкатҳои сайёҳии ҷумҳурӣ имкон пайдо карданд, ки роҳҳои нави ҳамкориро бо ҳамтоёни худ дарёфт намоянд. дар намоишгоҳи мазкур тавонистем хатсайрҳои худро муаррифӣ карда, ҳамчунин барои оғози ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии Арабистони Саудӣ асос гузорем. иштирокчиёни чорабинӣ ба маҳсулоти мо мароғ хеле зиёд зоҳир намуданд ва ҳавасмандии хешро аз ташриф ба Тоҷикистон баён доштанд, ки ин албатта моро хушнуд сохт. дар намоишгоҳ меваҳои шаҳадбори аз лиҳози экологӣ тоза ва ҷамъоварии он дар боғ, сабзавоти тару тоза, зироатҳои полизӣ, хушкмева, асали болаззат, шарбатҳои меваю сабзавот ва иду ҷашнҳои миллии марбут ба соҳаи кишоварзӣ, ки асоси рушд бахшидани агротуризм дар Тоҷикистон мебошанд, муаррифӣ карда шуд. намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин намоишгоҳ дар доираи стратегияи рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 иштирок намуданд. дар баробари ин форуми сайёҳии Тоҷикистону Арабистони Саудӣ баргузор шуд. зимни баргузории форум аз ду ҷониб намояндагони соҳаи сайёҳӣ баромад намуда, имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистонро хуб ва истифодаи самарабахши онҳоро муҳим арзёбӣ карданд. дар форум аз тарафи Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон тавассути слайд ва видеороликҳо зарфиятҳои сайёҳии Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. ҳамчунин байни ширкатҳои сайёҳии ду мамлакат табодули таҷриба сурат гирифта, онҳо барои ба роҳ мондани ҳамкориҳои бештар ба мувофиқа расиданд. иштирок ва муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ дар чунин чорабиниҳои байналмилалӣ имкон фароҳам меорад, ки ҳадафҳои дар стратегияи рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 дарҷшуда дар сатҳи зарурӣ амалӣ карда шаванд.